Гани, гап мезанӣ? Ман шӯхӣ намекунам. Хай, гап загане, хита нишон тагане. Охи, чӯ ба худ ман нишон бутум? Хай, хита нишон те, бачаҳо бинанад. Профилам будро, мебинӣ хидмат. Намешава профил дуромадан озӣ. Ба баъди запись будро. Хай, охи, суратҳои як хел одаморо шад. Хай, чӣ гуфтан дорӣ ку, гап за мақсадта. Ман худ да як савол дорум. Марҳамат. Тоҷикистон мерай? Лабай. Тоҷикистон мерай ами худ? Барои чӣ? Дар савол боз савол намешавад, дар савол ответ мешавад. Яъне ки ту дар фарқиш ина ҷавоб. Агар ҳаму савола гуфти, ҳаму додем, бо бисёр хуб мешид, да. Вақте ки Тоҷикистон, яъне ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки ҳамин қонуное, ки зидди дини мо амал мекунанд, ҳамин қонунро, ки, мисоли гап, ақиб бигирава, дигар дини моро нарасанд, чӣ ба не, иншааллоҳ. Кай охи, аки насиб бошад, нақшаҳо да ҳаста охи, як-ду солаи меомада да? 10 солаҳои оянда да, иншааллоҳ. Яке ҳамуҷа да, худо накуна, як ҳаму Дюссельдорфай, Пюссельдорфай, ҳамуҷа да гузашта шайба, чӣ халӣ мекунӣ? Гузашта яъне ки кушта шавам ё ки аз дунё бигзарам? Аз дунё бигзар, яке, худо накуна, ҳаму хеша. Хай, и тақдири илоҳӣ, мақсад беҳтарин. Баъд намефората, ки ҷасадта да ватанат гур кунанд? Замин замини Аллоҳай. Ё хаки ягон хеле завқ дорӣ ку, мегӯ ки ман тоҷикам, бо намефорад ки тоҷик бумирӣ ё ки дар ватанат? Ман мусулмон главный бумирам, на ин ки тоҷик намирам ё ки тоҷик бумирам. Мақсади ман, мақсад чи, яъне ки гӯш кар, ту розӣ, ки имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зидди дини ислом мубориза бурдесай, розӣ? Мубориза бурдеса, чун ман дидесам не ки. Рейдо мебуранд, рейдо мекунанд, магар ин мубориза нестай зидди дини ислом? Аллоҳ фармон бировардай, Аллоҳ қонун дорад, зидди фармони Аллоҳ, зидди қонуни Аллоҳ амал мекунанд. Чун шери нар, мо амириша мемонем, мегардем, ягон гап хабар нест. Дар масъалаи ҳиҷоб чӣ? Ҳамин худ да монетизатсияра гирон кардагӣ, рост ша бугӯ, мардак оре. Дар масъалаи ҳиҷоб чӣ? Э, дар масъалаи ҳиҷоб биё сухан наки, шери нараку. Охи, ман ту дар савол додам. Оз бугум, дастсарошон мегарданд, ҳиҷоб бо бовар намекунӣ, мегӯ рет мегузаронанд, чӣ мегузаронанд. Не, гӯш кӯ, ҳазрат, яъне ки як якбора ва ё миллионта коркун надоранд, ки миллионта одама рейд бикунанд. Яъне ки рейд мекунанд, даҳҳо, садҳо, ҳазорҳо одаморо мехапанд, аммо миллионҳо занҳоро не. Мақсади ма, дар масъалаи ҳиҷоб чӣ? Оли гӯш кӯ мара, монетизатсия гирона. Дар масъалаи ҳиҷоб, охи, ман савол, ма ҷавоб бигирам, охи. Оли ту мара гӯш кӯ, савол додесам, мегӯ монетизатсия гирона. Ту мефаҳми ҳамин чизора? Монетизатсия медонӣ чи? Ҳамеша мефаҳмам. Ҳамун Ютуби мара агар тамошо мекунӣ, ба надидӣ, ки гирона ё ки гирон нест? Охи, аки саволай бо ки гирона ё ки не. Охи, гуфтӣ мефаҳмам ку, да одам медонистагӣ маълума охи. Ман намефаҳм, на, оҷа нафаҳмидем, ки гирона ё ки не. Чӣ хел мефаҳмиша намедонам, просто савол додесам, интересный. Гирон нестай. Гиронаш намекунӣ? Чӣ ба? Охи, аку мегӯ қарздорум, пулота расчёт намекунӣ? Иш уже проблемаи ма, 100% евро қарздорам, тамом. Ман мегӯм, ки ту гуфтӣ, ки мо тура ман ҳукуматгием, бо да ту савол метам, эй ҳазрат, оё имрӯз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зидди ҳиҷоб, хусусан риши ҳозир намерасем, зидди ҳиҷоб мубориза бурдестай, ту розӣ ё ки не? Э, ман намедонам, шернари, хали саволо да ответ надорум. Баъдам хеле саволошон метиҳӣ ва дигар ҷавоб гардонда наметавонанд. Як гаптон мегӯм, як аз дигар занг зад милиса, урам видеои президента тамошо кардаги набудай. Видеора мондамаш, телефона кишт, медонем, ки гӯш накард видеора, яъне ки суханои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистона. Занг задам, аса динбора мондамаш, динбора чиз кард, мақсади гап, телефона кишт. Хеле одаморо мегӯянд, ки хичуна ба каракӣ мехоҳанд баандозанд, наушник дигар дар кором намешаванд. Ҳамин сабаб дидем, ки чанд қадар дух мекунанд, чанд қадар дигар метавонанд гап зананд, дигар чиз.